расман муҳориба бо қоидаҳои греплинг дар вазни 80 кг Зубайра Тухугов зидди Элвис Бреннер рӯзи 5 июл дар Москва дар турнири ACB Jiu-Jitsu 21. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Агар шумо кирм дошта бошед ё ки ягон аъзои оилатон, фарзандотон кирм дошта бошанд ва намедонед ки чӣ хел ин кирмҳоро нест кунед, ширкати шифофармо ба шумо равғани Вормексида тавсия медиҳад ки ин равған 9 намуд кирми одама нест мекунад ва ҳамчунин дигар паразитҳои одама несту нобуд мекунад. барои заказ кардани равғани Вормексид ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед ва ширкати шифофармо ба ҳама ҷо ба шумо дастсафка мекунанд. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Конор Макгрегор баъд аз 5 сол ба октагони UFC бармегардад ва боварӣ дорад ки рақиби дар пеш истодаи худ Макс Холлоуэйро ба осонӣ шикаст медиҳад. макс манаҳи сахт ва техникаи ҷангии хуб дорад, лекин ӯ дар сатҳи ман нест. ман аз ӯ якчанд сатҳ болоем, рӯҳан, ҷисман ва аз рӯи малакаҳо. мо дар вазни нимёна меҷангем ва дар ин ҷо якчанд чизҳои муҳим ҳастанд. ӯ доимо баромад мекунад ва ӯ дар октагон аз ҳама зиёд вақт гузаронидааст, тақрибан 8 соату 30 дақиқа, ва ин ҳайратовар аст. ман ба ин чиз нигоҳ карда чунин фикр мекунам, ки ин қадар дар октагон будан маънои онро дорад, ки ту рақибони худро фавран шикаст дода наметонӣ. боз ин ки ӯ ягон маротиба дар вазни нимёна баромад кардагӣ нест ва ин муҳориба маҳз дар вазни нимёна мегузарад. дар якум муҳориба ман ӯро шикаст додам ва ин корро такрор мекунам, лекин ин дафъа ман ин корро боз ҳам ба боварӣ мекунам, гуфтааст Макгрегор. хотиррасон мекунам ки муҳориба байни Конор Макгрегор ва Макс Холлоуэй аллакай рӯзи 12 июл дар турнири UFC 329 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. топови ҷангори вазни сабук UFC Пэдди Пимблейд оиди вазъияти вазни сабук фикрҳои худро баён кард. аён аст ки Арман довталаби рақами 1 аст, лекин Гейҷи гуфт ки Оливейра ӯро шикаст додааст. барои ҳамин реванш бо Оливейра шавқовар аст. аз ҳамин хотир шояд муҳорибаи унвониро ба Оливейра медиҳанд. ва боз ҳозир беҳтарин вақт барои ташкил кардани муҳорибаи Топурия ва Царукян аст, чунки Арман аллакай чанд муддат шуд ки Топурияро ба муҳориба даъват карда истодааст. ҳозир дар вазни сабук ягон чиз аниқ нест ва ягон кас намедонад ки чӣ гап мешавад. шахсан ман мехоҳам ки Бенуа Сендениро шикаст диҳам ва зидди Гейҷи реванш лекин ма баъди як ғалаба чунин муҳориба талаб карда наметонам. барои ҳамин мебинем ки чӣ гап мешавад, гуфтааст Пимблейд. ногуфта намонад ки Пэдди Пимблейдро муҳориба зидди Бенуа Сендени интизор аст ки муҳорибаи онҳо рӯзи 12 июл дар турнири UFC 329 баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, то турнири UFC дар Абу-Даби 1 моҳ мондааст ва варзигари бебохти тоҷик ҷангори вазни сабук UFC Нурулло Алиев дар формаи хеле хуб қарор дорад. ин охирон навор дар саҳифаи ӯст ва бинед ки Нурулло дар чӣ гуна форма қарор дорад. ростӣ дӯстон, то ин дам ман ягон маротиба Нуруллоро дар чунин форма дидагӣ набудам ва ин формаи ӯ 1 моҳ пеш аз муҳориба аст, ки муҳорибаи ӯ рӯзи 25 июл дар Абу-Даби зидди Майк Дэвис хоҳад шуд. барои Нурулло ин чорум муҳориба дар ташкилоти UFC хоҳад шуд. айни замон рекорди Нурулло 11-0 дар MMA ва 3-0 дар UFC аст ва ба ин формаи ӯ нигоҳ карда гуфта мешавад ки мо шуморо тамоман дигар версияи Нурулло интизор аст ва шояд ки дар муҳорибаи дар пеш истода Нурулло Алиев бисёри мо шуморо бо баромади худ дар ҳайрат гузорад. дар пеш Нуруллоро анҷоми лагери тамринӣ ва аз ҳама марҳилаи вазнин вазнкамкунӣ интизор аст ки мо ба ӯ барор хоҳонем. дӯстон, шумо муҳорибаи уқоби тоҷикро интизор ҳастед ва ба фикри шумо дар муҳорибаи дар пеш истода ӯ ғалабаи фаврӣ ба даст оварда метавонад ё не? фикрҳои худро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.